Вақте ки мо ҳамроҳем, соли нав ҳамеша тобиши махсус дорад. Соли навбе подарка писари калонамбе телефони Хуавей адиш нашавад, духтарамбе планшети Хуавей. Дадаш, ин чӣ пешаме ё ин чӣ пешаме? Кадомш пеша? Бери хунуку. Сева. Зева, зева. А дугонам ки рафта ресторан мешин. Ин чӣ пешаме ё ин чиме? Ресторана чо мекунӣ, занак? Сеш назамун ресторан се дако. Ҳа, соли нав ҳама дугонам меравад, усул усул ба шер шавад. Ха, духтаро. Кадомш Усул, пеша? Усул? Ҳа. Ке, иниш кун? Иниш. Ана. Инше. Ана. Инше. Ана. Инше. Оп. Инше. Оп. Инше. Оп. Инше. Оп. Инше. Оп. Ана, занак, усулам кадӣ. Кун даромда ҳамтаи авқотчам, фаҳмдими? Соли нав ин иди оилавӣ, хона бешитан накун. Алло, ҳа, ошно, соли нави чойхона, ҳозир мерам, ҳозир мерам. Дахва, бехатарии ҳаёти шумо. Суроға дар шаҳри Душанбе, мағозаи Синон, ва дар шаҳри Хуҷанд, мағозаи Технамир. Дахва.